ассалому алайкум дӯстон, мардам обуначиҳои канали Саудо ТВ. Имрӯз 23 март 2026 сол 10 то хона, 1 то мототсикл наворатон мекунем, тамошо кунем. хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ ҳастанд ки бари шумо ҳатто як замини фурӯшӣ ҳам ҳастанд ки наворатон мекунем. нархҳо аз 14,000 сомонӣ сар мешавад то 400, 500, 600,000 сомонӣ. баъдан дӯстон барои қабули реклама WhatsApp мегузорем. чизе ки дар шумо боша барои фурӯши реклама дар WhatsApp муроҷиат карда метавонед. ирӯза наворда ҳастанд. замини фурӯшӣ дар Русия, мототсикли фурӯшӣ дар Бохтар, хонаҳои фурӯшӣ ва наздиҳавлигӣ дар Восе, дар Кулоб, дар Душанбе, дар шаҳри Турсунзода, дар Роғун, дар Ҳисор ва дигар гӯшаву кандаҳои ториксо навора шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем, бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами навораи Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунен, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунен. ва дӯстон, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. якта хона равон кардан хонаи арзонак аст дӯстони азиз. дар ноҳияи Восе, участкаи Диржинда қарор дорад. дӯстон, об ва свет ҳастай, 240,000 сомонӣ арзиш, 3 дар хона, 4 сотиқ замин. дӯстони гиромӣ, 3 хона, 4 сотиқ замин. хона мега дар наздикии мактаби Диржин, магазин, масҷид ҳаст. аз ҷумла дарахтҳои мевадиҳанда, ремонтош кардагӣ тайёр, беҳтарин вариант дӯстон барои харид кардан. шароитҳои хуби замонавӣ, ҷои обод аст дӯстони азиз. 3 хона, 3 хонаи 3/5 ва калидори 3/5, кухни, баня, ҳоҷатхона, калидор ҳамаш ҳастай. ба ҳамин района дӯстон 2 сомон раҳай, ба райони Восера дӯстон. марамат дӯстон, варианти беҳтарин занг бизанед. дӯстон, мегзарем ба дуюмин мототсикли равонкардагӣ. мототсикл просто састани зури бадай бача азиз. яка мега ай Россия овард, мега хай мега дар кӯ наштесай мефурӯшим. кадоме мегира оши шава, ноҳияи Хурусон, деҳаи Чорбоғ, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина. 14,000 сомон ай састани просто зури бадай бача азиз. пачка айда. солаш 2022, бензини холӣ ай, ҳолати нахаду. мақсад ами скутерда бача азиз 120 марта хубайда. пробегиш 5000 километр оқана гаштай. утилизация надорад, номерои Россия қатишай. гаштесай, ҳама ҳуҷҷатош ҳастай.
барои оформид кардан 100% ягон дефект надора, фақат бензини холӣ. ина дӯстон беҳтарин вариант 14000 сомонӣ боз арзон мешавад. занг бизанед. бовар кунед састани просто зурайда ами ака мега хай сум дар кор савдош кесем. мақсад ки дар кор мо нестай давиданша бинен. мегзарем ба сеюмин замини равонкардагӣ. дӯстон замини фурӯшӣ равон кардан бовар мекунед ё не? дар город клин посёлка аквамарин да қарор дорад бачаи азиз. город клин посёлок аквамарин 3 миллиону 500 000 рубл 11 сотиқ заминай. ма дар бораш гап мезанам, хушу гӯш куненда. оли ҳуҷҷатош мега 100% регистрация карда мешавад. айҷа мега агар ки хона кунен мисол регистрация карда мешавад. хуб зиндагӣ карда мешавад. сертификат диск мега дора ба номи хидмай магазин мактаб садик 1 километр дурай 1000 метр у тарафо. хайр асира медонем ки ам либоҷо транспорт ҳаст. охирсон азиз магазин мактаб ҳастай сон азиз. постоянный свет ов газ ҳастай нагзаронда ҳай мега. варианти алиши дора ба квартира дар душанбе ҳай хуҷандай панҷакендай алиши вариант ҳаст. яъне ки мошин болошта пул остановка 500 метр мега то электричка 500 метр 50 метр пас мега остановкаи электричка ҳайдусон азиза. хуб далши маълумот занг мезанед. наздики роҳи новаи регада қарор дорад. нархш 3 миллиону 500 000. боз иншоалло ки арзон мешавад. занг мезанед. ана дӯстон лайкотона гузорен. ҳами наворое ки ҳаррӯза мо мекунем шумо да маъқул боша агар якта лайкш монед дар канали мо обуна шед. чунки канали Савдо ТВ бо як суръати баланд бо як дараҷаи зур бо яъне ки бо дар масъалаи фурӯши хонаҳо заминҳо квартираҳо иншоалло ки чӣ хел бигӯм ак суръати баланд қатъи кор кесай. чунки ҳаррӯза қабул мекунем ҳаррӯза навор мекунем ҳаррӯза рӯӣ мекунанд. вақте ки қабул кардем эълон мекунем эълон кардем бо хонаҳора фурӯшта мегзорем. айса ҳама тарафа иншоалло ки ами корҳо айрӯи миллион рафтеса бачази. метавонед шумо ҳам бо чизе ки дорен дар ватсап рӯӣ кунед. мо эълон мекунем пешниҳоди мардум мекунем. ин замин худо хоҳад соҳибшам меёбад бачаи азиз. ва дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳаст ки дар ҳамин дом қарор дорад. дома бинед чӣ хел хушрӯ. якхонага квартира дар этажи шашум бо масоҳати 53 метри квадратӣ шаҳри ҳисор с раҷабов мега ана ҳаминҷа қарор дорад. 285 000 сомон. чӣ тавре ки дидестен хона ҳолати коробка ҳай тирезаҳо часпондагӣ дар ночаспонда стяжка кардагӣ ва яъне ки ҷошам ҷои ободай 53 квадрат ай 285 000 мега. иншоалло ки муомила дорад дар этажи шашум қарор дорад. дӯстон хутон далши маълумотша метавонен занг бизанед бо пирсон бишен. дӯстон бо доштааст балконам доштааст. хулоса ки пирсон шен аз уми канали Савдо ТВ. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлегӣ ду этажа. нигоҳ кунед варианта бовар кунед аками камтара коробкачӯбай ба ҳамон хотир арзонтаракай. худтон медонед ки ҳамин нарх наву гарени қиматай. хонаи фурӯшӣ ду этажа 8 хонага 4 сотиқ замин. илтимос беҳуда нороҳат мо накунед. хона дар ноҳияи рӯдаки ҷамоати гулистон деҳаи мавлавӣ техпаспорт дора. ҳама ҳуҷҷатош ҳаст 100%. хона дар тарафи роҳи ваҳдат рафтан аз пост 7 километр аз роҳи калон то пеши хонара 1 километр. об свет септик канализатсия септик ҳамаш хулоса ҳаст. 600 000 сомон нарх. боз муомила дорад. ленский район ноҳиядаки душанбе ҷамоати гулистон шоҳроҳи душанбе ва ваҳдатда қарор дорад. маълумоти бештарша зангза бигиред дӯстон азиз. ду этаж 4 сотиқ замин 8 хонага 600 000 сомонӣ муроҷиат кунед.
و دوستان میگذاریم با ششمین کوارتیرای فروشی. 200,000 سومان دوستان کوارتیره با ремонти замонавӣ дараҷаи олӣ 45 метри квадратӣ. دوستان عزیز мақсад ма дарбораш гап мезанам, гӯш кинед. нигоҳ кинед бародар азиз, мега ки як хонагаҳаи 45 квадратай дар этажи 8 қарор дорад. ноҳияи Роғун аст ку бародар азиз, ана ҳаму ҷаҳаи 200,000 мега нархша, 200,000 сомон. шароитҳои хуби замонавӣ дар этажи 8 45 квадрат. ремонтош фасон шуд замонавӣ кардагӣ. ина марҳамат, кадом метавонад дар корай занг бизанед, боз маълумоти пурраша бигиред. рақамошон ахираш 0121 да муроҷиат кинед. чӣ хеле ки дар видео дар расмо дидесен кадом ҳолатда қарор дорад, чӣ масъалаи кухнӣ, чӣ масъалаи душ ҳоҷатхона, чӣ масъалаи хонаҳо нашуд ремонтош тамошо кардесен кадом ҳолатай. баъд нархам сӯзад 200,000 сомон 45 квадрат. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ана ҳами домда мо квартира дорем бародар азиз. дар этажи 4 дом 6 ёки 7 этаж, дуҳуҷрага масоати 50 квадрат дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода қарор дорад. азиз 7 мега евро ремонт, наздики мактаби 98-75, садик, бассейн, ҷош-ҷои зурай, мактаб, масҷид, бозор, садик ино ҳаст дар 4 маҳаллаи шаҳри Турсунзода. этажи 4 духонага 50 квадрат. ремонтҳои хушроҳак 285,000 арзиш. боз дӯстон муомила дорад. лозимтон бошад занг бизанед. ҳамин наворда агар одамое ки лайк намонден пас лайкотона бимонен ва обуна шен дар канал, чунки ҳаррӯза хонаҳои арзон навортон мекунем. оиди хона дӯстон занг бизанен. доми 7 этаж. мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ дӯстон дар деҳаи Даҳана, яъне ки байни клубу Воседа қарор дорад. дӯстон азиз хуб нигоҳ кунед, 2 этажа 4 хонага 5 сотиқ замин Даҳана 300,000 сомон. ҳами болош қати 3 этаж мешавад дӯстон. ремонтоша нигоҳ кунед чӣ хеле 2 этаж бо таъмири оддӣ дар масоати 5 сотиқ замин. суроғат шаҳри клуб ҷомаи деҳоти Даҳана, деҳоти Хонобод мега, яъне ки Сарбанд будааст. Хонободи ҳозира, Сарбанди пешина. шаҳри бохтар нест бачаҳо, бо фикр накунед ки бохтар аст. территорияи клуб одамое ки Даҳана шинавидагӣ бошен ку ана ҳаму ҷаҳаи 300 та бо муомила дорад, занг бизанед. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. одамое ки аз душанбе хонаи назди ҳавлигӣ арзонтар гуфтесен, фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак база мега ку. 2 хонага, кухни, отделни, ҳаммом дар дохили хона. назди роҳи Калон, маршруткаи 45 аз наздикии хона мегзара. свет ов доимӣ. харидори аниқ бошад, занг зана, срочно фурӯхта мешавад. бо ҳама чизу чорааш, спални, гарнитура ва ғайраҳо, плита, чизе ки дидестен дӯстон. 590,000 сомон душанбе ноҳияи Фирдавсида, маҳаллаи Шайнакда қарор дорад. телефоношон рӯи экрани шумо. вақте ки алё мегин айнуми канали Саудо ТВ занг бизанед бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба 10-умин хонаи назди ҳавлигӣ. мерем тарафи Уртабуз. 3 хонага 2 сотиқ замин, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, Уртабуз. 3 дархона, монтаж шкатур кардагиай, свет гузарондагиай. ҳуҷҷат ҳалномаи суд, техпаспорт дора. пеши мактаби нав. илтимос беҳуда занг назанен. срочнай баъд 195,000 сомонӣ арзиш, ки боз худо хоҳад муомила дора, занг бизанед бача азиз.
ҳамин ҳисор дӯстон едини ҳамин уртабуз ку дӯстон ба наздики обод мешавад, чунки роҳҳора через колхозай ку баъди политехникум колхоз меша, ай тараф ҳамара ремонт карда рафтестиян, ҳамун ҷое ки ободай иншоалло ки уҷода бо нархнаво иваз мешавад дӯстон. Пакка арзонтаракай кадомитонда лозимай бигиренш. Шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, уртабуз, Ганҷрезда қарор дорад, занг бизанед. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин хонаи назди ҳавлигӣ. Ай душанбе хонаҳоро бисёртар мемонем, чунки талаботш бисёрай. Ҳамин мардам подписчикои ма тамошо мекунанд, мо ҳам иншоалло барашон навор мекунем. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, назди медпунктки Малика, 1.5 ёки 2 сотиқ замин, ду хона, кухни, тапчан, подвали 3x3, 2 ҳоҷатхона, дарунаву беруна, 3 намуди ов, шахсиям ҳастай, канализатсиям ҳаст дора. мақсад азиз, монолит кардагӣ барои дуюм ошёна тайёр наздики масҷид, мактаби 124 хона сертификатам дора. 445 000 сомон дар ноҳияи Фирдавсӣ занг бизанед. дӯстон, навори мо тамом шид. чизе ки буд ҳамаша навор кардем. ана аки бо ягон хонаи фурӯшӣ чизе ки бошад дар ҳамин ватсапи ма ҳай муроҷиат кунед, омада ай пешам навор мекунам. ҳамин телеграм канали дастгир кунед бачаҳо азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ҳамин наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудааги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳамин таги комментара. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пешаф зай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.